дар вилояти Суғд дар ҳамаи шаклҳои хоҷигидорӣ баъди ғунучини ғалладонигиҳо кишти такрорӣ зироат гузаронда мешавад. Кишти такрорӣ асоси амнияти озиқаворӣ маҳсуб шуда барои арзон шудани бозори истеъмоли заминии воқеъ мегузорад. кишоварзон заминҳои дар ихтиёрдоштаи худро самаранок истифода бурда аз як замин чанд ҳосил мерӯёнанд. аз як замин рӯёндани ду се ҳосил имконият медиҳад ки бозори дохилӣ бо маҳсулоти тару тоза таъмин талаботи мардум қонеъ гардонда шавад. ҳамчунин таъмини амнияти озиқавории мамлакат ки яке аз ҳадафҳои стратегияи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аст, равона мегардад. ин заминҳои комплекси агросанъатии хистеварз мебошад. саҳмдорони он баъди ғунучини ғалла кишти такрории зироатро ба роҳ монда шоли кишт карданро ба нақша доранд. бо ин мақсад замин саривақт шудгор ва ҳамвор карда шуда барои кишти шолӣ омода карда мешавад. аз субҳи барвақт дар ин минтақа садои техникаҳои ҳамворкунандаву нармкунанда ба гӯш мерасад. баробари ин саҳмдорон низ тавассути каланд палҳои шолиро ба кишт ва обёрӣ омода менамоянд. Устобобо Саидов солиёни зиёд аст дар ин хоҷагӣ сарвари бригада шуда фаъолият мебарад. дар 22 гектар пахта кишт намуда, дар 11 гектар кишти такрории шолиро ба роҳ монданист. мо ҳар сол аз як замин ду ҳосил мегирем. якум ҳозир имсол ҷамъоварии гандум ба охир расид. аз ҳар гектар аз 4 то 5 тонн ҳосил гирифтем. ҳозир марҳилаи кишти такрории шолӣ давомдор дода истода аст. мо ният дорем ки аз шолӣ низ 4-5 тонн ҳосил гирем аз ҳар гектар. шолӣ низ нави чилгӣ ки ин дар пешпазак дар 90 рӯз пухта мерасад. ҳозир ба фаҳмиши ман аз як замин ду ҳосил ин масалан гандум агар хароҷоти пӯшидага кишти шолӣ гӯё ки ҳосилаш ба фоидаи деҳқон мемонад. таври олимони соҳаи кишоварзӣ таъкид менамоянд, шароити хоку иқлими вилояти Суғд барои рӯёндани ҳосили баланди зироати кишоварзӣ дар кишти такрорӣ хеле мусоид мебошад. аз ин рӯ баъди ғунучӣ намудани ҳосили асосӣ гузарондани кишти такрорӣ мувофиқ мақсад дониста мешавад. дар вилояти Суғд асосан ҳамчун кишти такрорӣ зироатҳои сабзавотӣ, бисёр намуди сабзавотӣ, ғалладонигиҳо, полизиҳо ва зироатҳои хӯроки чорво кишт карда мешавад. дар вилояти Суғд асосан хокҳои хокистаранги равшан, марғзорӣ, бӯрӣ, санглох ва муқаррарӣ дар масоҳати васеъ паҳн гардидааст ки аз рӯи ҳосилхезӣ, навъи ғунҷоиш ва таркиби механикӣ аз ҳамдигар фарқ мекунанд. дар ноҳияи Бобуҷон Ғафуров, Ашт, Конибодон ва қисман Зафаробод хокҳои хокистаранги бӯрӣ, санглох ва марғзорӣ бисёр паҳн гардидааст. дар ноҳияҳои Спитамин, Ҷаббор Расулов, қисман Зафаробод ва Деваштиш хокҳои хокистаранги равшан масоҳати зиёдро ишғол мекунанд. хокҳои хокистаранги муқаррарӣ асосан дар ноҳияҳои Деваштиш, Истаравшан ва Исфара ба масоҳати зиёд дар кишоварзӣ истифода бурда мешавад ки аз рӯи ҳосилхезӣ нисбат ба дигар намуди хокҳои вилоят бартарӣ доранд. пеш аз кишт ворид намудани нуриҳои органикӣ, нуриҳои минералӣ ҳатмӣ дониста шуда, олимон истифодаи онро самаранок арзёбӣ менамоянд. баъди ҷамъоварии зироати асосӣ заминҳои кишоварзӣ аз рӯи мавҷудияти моддаҳои ғизоӣ кам таъмин мегардад. аз ин лиҳоз барои ҳосили баланд гирифтан дар зироатҳои кишти такрорӣ ба хоҷагидорон зарур аст ки пеш аз кишт бояд нуриҳои органикӣ, яъне ки пораҳои маҳаллӣ, нуриҳои минералии фосфордор ва калидор ба монанди амофос ё ин ки нитроамофоска бояд истифода баранд. баъди даровардани пораҳои органикӣ шудгори хушксифат гузаронида баъд аз он ба кишт шурӯъ намоянд. дар давраи нашрнамоии зироатҳо нуриҳои нитрогендорро ба кор бурдан тавсия дода мешавад. нуриҳои нитрогендор бошад дар давраи нашрнамоии зироатҳо 2-3 маротиба тақсим карда ворид карда шавад. инчунин барои тобовар гаштани растаниҳо ба ҳолатҳои экстремалии обу ҳаво, гармшавӣ ба касалиҳо ва ҳашаротҳои зараровар ва баланд бардоштани сифати маҳсулот истифодаи нуриҳои муосири бо воситаи барг дода мешуда бояд истифода бурда шавад. ғайр аз он стимуляторҳои сабзиш мегӯянд. инҳоро истифода баранд агар ҳам сифати ҳосил баланд мешавад, ҳам ҳосилнокии зироатҳои кишоварзӣ баланд мегардад. зеро дар таркиби нуриҳои муосири баргӣ ғайр аз макроэлементҳо, мезо микроэлементҳо низ мавҷуд мебошад ки бисёр растаниро ба ҳолатҳои дар боло қайд гардида тобовар мегардонанд.
ба кишоварзон тавсия дода мешавад ки ба хокҳои санглохи бӯрӣ ва минтақаҳои танқиси оби полизӣ доранд кишти зироатҳои камобталаб ба монанди мош, лӯбиё, умум зироатҳои ғалладонагӣ ба хокҳои намиғунҷоиши баланд доранд ба монанди хокҳои марғзорӣ ва муқаррарӣ гузарондани зироатҳои сабзавотӣ яъне ки серобталаб тавсия дода мешавад. вобаста ба иқлими минтақаҳо кишти зироатҳои гуногунро саривақт ба анҷом расонид. муҳлати оптималии кишти зироатҳо то 25 моҳи июл пешбинӣ гарда мутахассисони соҳа истифодаи тухмиҳои тезпазро ки дар зарфи 70 ва 100 рӯз пухта мерасад тавсия медиҳанд. баъди ғалладонигоҳ кишта сар мекунанд то 1 август бояд кишт гузаронда шавад. вобаста аз навъҳое ки нави чилгиш ҳаст дар он ҷо метавонем мо кишт гузаронем ва навъҳое ки сал дерпазашон ҳастанд ваҳоро барвақттар бояд кишт кунем. ва дар ин ҷо мо метавонем картошка кишт кунем дар минтақаи очқалача. ягона ин навъҳои пешпастарин ин пикассо мебошад ва як бо навъи дигар ҳаста ин бошад аладдин. инам навъи барвақтарин аст. инҳо барвақт кишт кунид агар барвақттар ҳосили ҷамъоварӣ доранд. якум деҳаи моҳи ноябр ҳосили ғундошта гирифта мешавад ва дигар сабзавотое ки мо гуфта гузаштем дар ин ҷо сабзи ҳам кишт гузаронда мешавад. сабзи 25 июля кишт гузаронда мешавад ва навъҳое ки турбу шалғаме ки ҳаст инҳо то 5 август муҳлат доранд, муҳлати кишти оптималӣ доранд. вобаста ба минтақаҳо ва мутобиқи иқлими он кишоварзон дар кишти такрории зироатҳои тезпазро кишт карда метавонанд. маслан шинондани кӯчати помидор ки дар моҳи май тухмашро шинонда ба мавсим омода менамоянд тавсия дода мешавад. дар минтақаи ҳоҷи бақирғон чихеле ки помидорро кишт мекунанд дар байни онҳо метавонанд лаблабӯи қанд кишт кунанд ва лаблабӯи сурх ҳам кишт карда мешавад ва ҷувори макка кишт мекунанд асон барои соягӣ кардани ҳамун кӯчатое ки помидор барои офтоб назадани худи меваи он ва ман гуфта метавонам ки бо воситаи кӯчат инҷа мо ҳоли гуфта нагузаштем бо воситаи кӯчат бисёртар барои кишти такрорӣ кишт мекунанд ва он чизе барои тайёр кардани кӯчат моҳи май онҳо ба гармхона яъне парвардахона онҳо парвариш мекунанд тухмиро мепартофта кишт гузаронда истода тайёр мекунанд ва дар ҳамин моҳи ҳозир мана чихелки июн баъди ғундоштани ҳосили ҷамъоварии ғалладонагиҳо онҳо барояда кишт менамоянд ва баробари вақте ки кишта гузаронданд баъди 2-3 рӯзи он кишт гузаронанд. ҷувори макка, лаблабӯи қанд ва лаблабӯи сурх ва дигар намуди чиҳоро бояд гузаронанд дар байни аз як замин чихеле ки гуфта гузаштем 2-3 ҳосил. дар шароити вилояти сух тамоми зироатҳоро дар кишти такрорӣ гузарондан мумкин. гуфта мешавад ки аз 20 то 25 моҳи июн кишти шолиро ба роҳ мондан, ҳамчунин кишти ҷувори макка ки тез пухта мерасад дар зарфи 90 рӯз ҳосил ба даст оварда мешавад. хоҷигидоро кишти такрории шолиро пеша кардаанд, чунки шолии нави чиллагӣ мекоранд, вегетатсияш 90 рӯз ва инҳо то 40-45 сенер аз 1 гектар ҳосил меронанд. агар 50-55 сенер агар гандум гиранд агар аз як замин метавонанд 100 сентнер ғаллагӣ истеҳсол намоянд ки барои баландбардоштани даромади хоҷигиҳо роли калон мезада, инчунин барои афзун намудани дастархони халқ роли муҳим мебозад. ман ҳаминро таъкид карданӣ ҳастам ки дар шароити вилояти сухт вобаста ба минтақаҳо кишти тамоми зироатҳоро такроран кардан мумкин. мана то 25 июл агар мо кишти шолӣ такрорӣ гузаронем, он навъҳое ки вегетатсион кӯтоҳ мебошад, дар ҳамин маврид ҷувори макка барои дон ки 90 рӯз давраи вегетатсия дорад, инам агар кишт кунем агар мо пас аз ин мо кишти лӯбиёгиҳо, мош, лӯбиё мекунем, чунки ваям вегетатсияш чуноне ки инҷо таъкид шуд 60-65 рӯз. хусусияти хоси лӯбиёгиҳо аз он иборат аст ки лӯбиёгиҳо барои баланд бардоштани ҳосилхезии хок таъсири мусбит дорад, зеро ба хок азотро тӯда мекунад. солиравон дар ҳамаи шаклҳои хоҷигидории кишоварзони вилоят дар майдони 40 000 гектар кишти такрории зироатҳоро гузаронданд. то ба имрӯз дар майдони 1500 гектар кишти такрории зироатҳо гузаронда шудааст. тадбири мазкур барои таъмини бозори мамлакат ва вилоят бо маҳсулоти тару тоза заминаи воқеӣ мегузорад.
با این مقصد در بیشتری شهر و ناحیه‌های ولایت بعد به انجام رساندن جمع‌آوری غله‌دانگی‌ها کشتی تکراری زراعت گذرانده شده. دهقانان برای قانع کردن طلبات مردم چاره‌ای سریع می‌اندیشند. در کشتی تکراری ما و ناحیه‌های سپیتامین، ناحیه جبار رسولوف، ناحیه باباجان غفوروف، قسمان کنیوادام، اشت کشتی تکراری سبزی خیلی حاصل بلند میده چون خواجگاه پیش قدم تا 350-400 سنتر حاصل میگذارن. اینچون سالهای پیش شرایطی مساعد بود برای کشتی کنجد چون روغن بسیار کم بود در اکثر مواقع و هم وگتاسیونش بسیار کوتاه روغنی خیلی نقص دارد تا 60-70% روغن میدهد. سالهای پیش ما این تجربه کردیم خیلی نتیجه خوب میدهد. اینچنین در منطقه های سراشان سپیتامین کشتی گریچی برای مانده شده بود برای مانده شده بود. اینم کشتکار ممکن گریچی هم خاصیتش همین که خاک حاصلناکیش خیلی بلند میکند. خیلی اینجا درباره سبزیجات گفته گذاشتند و آخرین تا همین روید 5 آگوست تا 10 آگوست ما میتونیم شلغم و تورب کاریده همین که باید جمع بسته مایم. بنابراین برای اجرا نمودن سپارش سروری دولتمان که ذخیره 2-3 ساله داشته باشیم این چاره‌بینی هایی که ما میگذارانیم و منفعت خلق هست الکی مردم ما این را فهمیدگی و من اطمینان کامل دارم که سال روان ما در میدان 40,000 گکتار کشتی تکراری زراعت های میگذارانیم. کشاورزان ولایت با مقصد رسیدن به هدف گذاشته شده حکومت جمهوری تاجیکستان تامین بی‌خطری امنیت عضوقواری کوشش به خرج می‌دهند. جهت عملی ساختن و تامین سبد استعماری ساکنان هر یک پارچه زمینی در اختیار داشته خویش را پرثمر استفاده برده همه ساله تا 2-3 حاصل و دست آوردن را در نامه فعالیت خود قرار دادند.